буду боши пеш аз ҳама кӯдакони ятим дар муассисаҳои таълимӣ ин зери назорату таваҷҷӯҳи бевоситаи Вазорати Маориф ва илм қарор дорад. Дар 41 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ 676 нафар ятими кул таҳсил менамоянд ва онҳое ки дар муассисаҳои таълимӣ мехоҳанд фаъолият кунанд пурра бо кор таъмин мешаванд ва пурра бо хобгоҳ таъмин карда мешаванд. Аслан акун он хобгоҳе ки шумо гуфтед ин дар ихтиёри кумитаи занҳо қарор дорад. ҳар нафаре ки ихтисоси омӯзгориро хатм мекунад ҳатман бо ҷои кор таъмин мешавад, хусусан ятимони кул ки дар навбати аввал қарор доранд. аз худи ҳар шахс вобаста аст ки донад ки масалан чӣ ҳуқуқро бархурдор аст, кадом вақт ба куҷо муроҷиат кунад. подкасти маро бишунав дар доираи лоиҳаи куҷо бояд рафт вақти ҷои рафтан нест ки аз ҷониби журналистони Зира медиа омода мешавад дар бораи мушкилоти хонандагон ва хатмкардагони мактаб-интернатҳо буда дар ҳар як нашри он мо баҳри дарёфти посух ба суолҳо ва роҳҳои ҳалли проблемаҳои ин қишри ҷомеа бо мутахассисони соҳоти гуногун ҳамсӯҳбат мешавем. салом, бо шумо ҳастам Муҳайё Нозимова, журналист ва муаллифи лоиҳаи Зира медиа. дар нашри навбатии подкасти маро бишунав доир ба имтиёз ва имкониятҳое ки ба ятимон барои дастрасӣ ба муассисаҳои таълимии олии кишвар мавҷуд аст суҳбат хоҳем кард. ҳамсуҳбати мо роҳбари маркази матбуотии Вазорати Маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Эҳсони Сафарзода аст. эҳсон, сипос барои ҳозир шудан ба суҳбат ва нахуст мехостам оид ба се зинаи таълимӣ ки дар системаи маориф мавҷуд аст, яъне то мактабӣ ва олӣ суҳбат кунем. лутфан мегуфтед ки барои ятимон вобаста ба ҳамин зинаҳо чӣ имтиёзоте мавҷуд аст? воқеан тавре ба ҳама маълум аст, ятимон зери таваҷҷӯҳ ғамхории бевоситаи пеш аз ҳама асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ҳукумати кишвар қарор доранд ва бубинед ки дар тамоми сафарҳо, дар тамоми чорабиниҳо, дар тамоми суханрониҳои худ пешвои миллат бевосита таваҷҷӯҳ мекунанд ба буду боши ятимон ва вохӯриҳо бевосита ташкил мекунанд ва бевосита суҳбат мешаванд, аз мушкилоту проблемаҳои ҷойдоштаи онҳо пурсон мешаванд. ва имрӯз тавре шумо қайд кардед, дар зинаҳои таълимӣ кӯдакони ятим агар аслан бигирем аз таваллуд то 3 сола агар ки мехоҳанд дар ин ё он муассиса бояд иқомат дошта бошанд, метавонанд ба Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон муроҷиат кунанд ва дар назди ин ниҳод мактаби интернати махсус аст ки кӯдаконе ки то кӯдакистон мераванд ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд ва нафароне ки шурӯъ мекунанд аз муассисаҳои то мактабӣ метавонанд ки ба худи муассисаҳо муроҷиат кунанд ва тавре ба ҳама маълум аст, дар ҷумҳурӣ 14 мактаби интернати мақоми ҷумҳуриявӣ дошта амал мекунад ва дар умум дар тамоми шаҳру ноҳияҳо 63 мактаби интернат аст ки пурра дар ин муассисаҳо пеш аз ҳама ятимони кул, нимятимон ва дар навбати дигар хуб маъюбону вобаста ба навъи муассисаҳо дигар ниёзмандон ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд. ва тавре ба ҳама маълум аст, барои фаъолияти ин навъи муассисаҳо низомномаи намунавии муассисаҳои давлатии таълимии навъи мактаб-интернатҳо дар ҷумҳурии Тоҷикистон ки бо қарори ҳукумати кишвар қабул шудааст амал мекунад ва дар тибқи ин санади меъёрии ҳуқуқӣ кӯдаконе ки дар ин муассисаҳо ба таълиму тарбия фаро гирифта мешаванд бо чорвақт хӯроки гарм, ҷои хоб, бо сару либоси мактабӣ, варзишӣ, хуб умуман ашёи хониш ва тамоми он ниёзҳое ки барои хусусан кӯдак зарур аст, барои буду боши кӯдак зарур аст, барои зиндагии кӯдак зарур аст, пурра аз ҷониби муассисаҳои ин навъи муассисаҳои таълимӣ таъмин карда мешаванд. ва нафароне ки муассисаҳои то мактабиро хатм мекунанд тибқи тартиби муқаррар намудаи ин низомнома дар асоси роҳхати муассисаҳои то мактабӣ ба муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ки мақоми мактаби интернатро доранд фаро гирифта мешаванд ва то хатми синфи 11 дар ин муассисаҳо низ ин кӯдакон хонандагон нигоҳдорӣ мешаванд ва пурра тавре гуфтем бо тамоми хуб хурду хӯроку дигар ниёзҳое ки дар умум барои инсон, барои кӯдак зарур аст, пурра таъмин мегарданд. хуб баъд аз хатми муассисаи таҳсилоти умумӣ, баъд аз хатми мактаби интернат, пурра ба муассисаи таҳсилоти олии касбӣ фаро гирифта мешаванд. вақте ки дар бораи ана ҳамин ҷудошавӣ ё дар бораи ана ҳамин имтиёзҳо ва дастрасӣ ба муассисаҳои олии кишвар мегӯем,
лутфан бигӯед ки агар зина ба зина ҷудо кунем чӣ тавр ятимон аз ин зинаҳо бохабар мешаванд ва аз ин имтиёзҳо истифода мекунанд, бахусус аз имтиёзҳо вобаста ба дастрасӣ ба муассисаҳои олии кишвар. хуб, воқеан дуруст гуфтед. тавре ишора кардем, нафароне ки дар муассисаҳои томактабӣ фаро гирифта мешаванд, инҳо аллакай аз имтиёзҳои худ дар раванди таълим, дар раванди будубош дар ин муассиса бохабар мешаванд, чунки мураббиҳо, роҳбарони муассисаҳо бо онҳо ҳамарӯза сару кор мегиранд ва аз имтиёзҳои худ пурра бохабар ҳастанд. ва ин нафароне ки дар муассисаҳои томактабӣ ҳастанд, тавре гуфтем тибқи роҳхат ба муассисаҳои умумӣ, яъне мактаб интернатҳои мақоми таҳсилоти умумӣ дошта фаро гирифта мешаванд ва сипас аз ҷониби шӯъбаҳои маориф, аз ҷониби муассисаҳои мақоми ҷумҳуриявӣ дошта ба вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон рӯйхати онҳо пешниҳод мегардад ва дар асоси рӯйхати пешниҳодшуда ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар дораи имтиёзҳое ки маркази миллии теҳсилӣ назди президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муайян кардааст вобаста ба кластер, вобаста ба он ихтисосое ки холҳои муайяне ки пешбинӣ кардааст, пурра ятимони кул дар раванди таълим яъне бохабар мешаванд аз имтиёзҳои худ. эҳсон, барои онҳое ки то синни 18 сола ҳастанд, табиист ки дар муассисаҳои анамун таълимии худ ҳам таҳсил мекунанду ҳам зиндагӣ мекунанд. аммо барои нафароне ки синнашон аллакай аз 18 сола боло мешавад ва онҳо бояд ба қавле хонаи худро тарк кунанд, ягон имконият аз ҷониби муассисаҳои таълимӣ маҳз барои зиндагӣ кардан фароҳам оварда мешавад? воқеан буду боши пеш аз кӯдакони ятим дар муассисаҳои таълимӣ ин зери назорату таваҷҷӯҳи бевоситаи вазорати маориф ва илм қарор дорад ва пайваста ҷиҳати аз як зинаи таҳсил ба зинаи дигари таҳсил гузаштани он ҳатман чораҳои зарурӣ андешида мешавад. ва тавре шумо гуфтед дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ айни замон дар 41 муассисаи таҳсилоти олии касбӣ 676 нафар ятими кул ятими кул таҳсил менамоянд ки аз ин теъдод 147 нафари онҳо дар соли таҳсили 2020-21 ба ин муассисаҳо дохил шуданд ва тибқи дастури бевоситаи президенти кишвар то давраи ба кор ва ба як зиндагии мустақилона қадам ниҳодани ятимони кул аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ пурра бо хобгоҳ таъмин мешаванд ва ба агар ки онҳо масалан дар раванди таълим ба ягон кӯмакҳои молию ба ягон масалан сару либосу дигар чизе ки эҳтиёҷ дошта бошанд аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ ва тавре гуфтем дар умум будубоши ятимони кул аз ҷониби худи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ бевосита таъмин карда мешаванд ва ҳамзамон он нафароне ки ихтисосҳои омӯзгориро хатм мекунанд муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро дар сурати хоҳиш доштан дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ хуб кор кардан пурра дар вазорати маориф ва илми кишвар на танҳо ятимони кул пурра нафароне ки ихтисосҳои омӯзгориро хатм мекунанд бо ҷои кор таъмин мекунад ва дар навбати аввал месад ятимони кул ва онҳое ки дар муассисаҳои таълимӣ мехоҳанд фаъолият кунанд пурра бо кор таъмин мешаванд ва бо ҷои хоб дар сурати дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ буданд пурра бо хобгоҳ таъмин карда мешаванд ва нафароне ки дигар ихтисосҳоро хатм мекунанд яъне баъди хатми донишгоҳ ин пурра салоҳияти нигоҳубинашон ба мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ҳамон шаҳру ноҳияҳо вогузор мешавад ва нигоҳубини онҳо бо ҷои кор таъмини онҳо яъне бо манзили зист ё бароварда сохтани эҳтиёҷоти аввалини онҳо аз ҷониби мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатӣ шаҳру ноҳияҳо сурат мегирад. ташаккури зиёд. эҳсон, дар мавриди як хобгоҳи махсус барои духтарон мавҷуд буданаш бисёриҳо медонанд. оё он зери тобеияти вазорати маориф аст, чароғи ҳидоят? барои он мехостам пурсидан ки барои чӣ агар зери тобеияти вазорат мебуд, барои чӣ чунин як хобгоҳ барои писарбачаҳо таъсис дода нашудааст? не, аслан акун он хобгоҳе ки шумо гуфтед ин дар ихтиёри кумитаи занҳо қарор дорад ва бубинед ки нафароне ки барои дар муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ таҳсил мекунанд дар назди аксари муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ хобгоҳҳо амал мекунанд, хобгоҳ барои писарон, хобгоҳ барои духтарон ва хусусан масалан бубинед ки дар назди донишгоҳи миллӣ хобгоҳи махсус барои квота дар шаҳраки Гипразем аз аввал буд ва имрӯз ҳам ҳаст ва инчунин дар назди вазорати маориф ва илми кишвар маркази таълимии занон монанд ба марказе ки шумо гуфтед дар тобеияти кумитаи занҳо буда маркази таълимии занон Сарвар
фаъолият мекунад, ки ин марказ пеш аз ҳама қабул мекунад нафароне ки ятими кул ҳастанд. Дар инҷо аслан дар онҷо духтарон ҳастанд мисли Чароғи Ҳидоят ва нафароне ки тибқи квота ба муассисот дохил шуданд ва нафароне ки бо баҳои хубу аъло таҳсил мекунанд тибқи озмун ба ин марказ ҷалб мешаванд ва дар онҷо иқомат мекунанд давоми таҳсил. Ҳамчунин берун аз дарс дар онҷо курсҳои махсуси курси сарвариро меомӯзанд ва нафароне ки ин марказро хатм мекунанд дар баробари донишгоҳ рӯйхату дар умум номи мунасиби онҳо ба дастгоҳи иҷроии президент ба фонди захиравии кадрӣ пешниҳод мегардад барои дар оянда аз ҳисоби занҳо таъин намудани роҳбарон сарварон бо сертификат яъне шаҳодатнома таъмин мешаванд ва ба дастгоҳи иҷроии президент номунасабшон пешниҳод мегардад. эҳсон, ин як имконияти хеле хуб аст, аммо дар мавриди ҳамин марказ маълумот мутаассифона хеле кам аст. Агар мисол дилхоҳ нафар аз миёни ятимон албатта хоҳад ки ба ин марказ дохил шавад, бояд чӣ корҳоро анҷом диҳад? Аслан тавре гуфтем ин марказ ҳамасола баробари қабул шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ дар асоси озмун қабул мекунад, аммо тавре мушоҳидаҳо нишон медиҳад бештар дар ин марказ нафароне ки тибқи квота дохил шуда, нафароне ки хуб аъло мехонанд ва нафароне ки мехоҳанд берун аз дарс масалан бо ин гуна курсҳои омӯзишӣ ҷалб шаванд, дар ин ҷо бештар онҳо ҷалб мешаванд ва тавре ки гуфтем ятимони кул на дар он сатҳе ки масалан гӯем ки пурра дар ҳамин марказ фаро гирифта шаванд фаро мегиранд, зеро онҳо дар дигар хобгоҳҳое ки масалан донишгоҳҳо доранд, яъне наздик ба ҳамон макони таҳсилашон, онҳо мебинанд ки масалан бо тамоми имтиёзҳо таъмин ҳастанд, аз тамоми имтиёзҳо бархурдор ҳастанд, чунки хобгоҳ дар навбати аввал таъмин мешаванд, бо ҷои хоб масалан дигар он эҳтиёҷоте ки доранд аз ҷониби муассисаи таҳсилоти олии касбӣ таъмин мешаванд, кам муроҷиат мекунанд барои зиндагӣ кардан дар ин марказ. Яъне дар марказе ки шумо гуфтед на танҳо духтарони ятим, балки онҳое ки бо квота, онҳое ки бо баҳои хубу аъло мехонанд аз миёни духтарон дохил мешаванд. Ташаккур. суоли навбатӣ ин аст ки оё дар дасти шумо ё ин ки дар тобеияти шумо чунин оморе мавҷуд аст ки дар маҷмӯъ дар 10 соли охир чӣ қадар ятимон ба муассисаҳои олии кишварро хатм карда бошанд? айни ҳол чунин омор мутаассифона дар даст надорам ва агар масалан хатми муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро бигирем, вазорати молӣ ва илми кишвар дар маҷмӯъ танҳо масалан он омореро дорад ки ихтисосҳои омӯзгориро хатм мекунад, чунки тибқи тартибе ки аз ҷониби ҳукумат муайян шудааст, масалан мақоми ваколатдор дар соҳа барои таъмин намудани хатмкунандаҳо масъул аст ва вазорати молӣ ва илми кишвар он нафароне ки бо ихтисосҳои омӯзгориро хатм мекунанд бо ҷои кор таъмин мекунанд ва дар навбати худ дигар вазорату кумитаҳо ки дар тобеати худ муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ доранд, масалан хатмкунандаи донишгоҳи тиббӣ аз ҷониби вазорати тандурустӣ бо ҷои кор таъмин мешавад ё хатмкунандаи масалан донишгоҳи молия аз ҷониби вазорати молия бо кор таъмин мешавад ва ба ҳамин тартиб муассисаҳое ки аз ҷониби муассис хатм мекунанд аз ҷониби муассис бо кор таъмин мешаванд ва айни ҳол омори дақиқе ки масалан бигӯем ки маҳз дар 10 соли охир чанд нафар ятими кул муассисаҳои таҳсилоти олии касбиро хатм карданд мутаассифона дар даст надорам. Дар мавриди омӯзгорон? Дар мавриди омӯзгорон онҳое ки ихтисоси омӯзгориро хатм карданд. ихтисоси омӯзгорӣ пурра ҳар нафаре ки ихтисоси омӯзгориро хатм мекунад, ман айни ҳол наметавонам ба таври дақиқ гӯям ки масалан чанд нафар, чанд сад нафар ё чанд ҳазор нафар дар 10 сол хатм карданд, аммо ҳаминаш дақиқ аст ки ҳар нафаре ки ихтисоси омӯзгориро хатм мекунад ҳатман бо ҷои кор таъмин мешавад, хусусан ятимони кул ки дар навбати аввал қарор доранд. эҳсон, вақте ки гап сари интихоби касб меравад, албатта бисёриҳо аз рӯи ба қавле муд будани ин ё он соҳа касбро интихоб мекунанд ва мехостам шумо бигӯед ки аз рӯи ан ҳамин интихоб бештар ятимон кадом ихтисосҳоро интихоб мекунанд, чун шумо фикр мекунам рӯйхат бояд дошта бошед ва аз рӯи анам кластерҳое ки гуфтед шумо холҳоро барои онҳо изофатан пешниҳод мекунед. тибқи натиҷаи имтиҳонои дохилшавии маркази миллии тестӣ дар соли 2020, чун соли 2021 ҳоло ки шурӯъ нашудааст қабул ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, тибқи натиҷаи соли 2020 ки маркази миллии тестӣ хуб расонаӣ кард ва дастраси ҳамагон гардонид, 271 нафар ятими кул, аз ино 3 нафар бепарастор ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ барои дохил шудан ба маркази миллии тестӣ муроҷиат карданд ва аз қайд гузаштанд. аз шумораи мазкур бештарашон, яъне бештар аз 40% ихтисосҳоро аз гурӯҳи ихтисосҳои панҷум, яъне
тиб, биология, варзиш интихоб карданд. ҳиссаи довталабони ятим ва бепарастори ихтисосро аз гурӯҳҳои ихтисоси якум яъне табиӣ техникӣ, дуюм иқтисод ва география, сеюм яъне филология, педагогика ва санъат ва чорум ҷомеашиносӣ ва ҳуқуқ тақрибан ба 14-15% дар бар мегирад аз теъдоди умумӣ. лозим ба таъкид аст ки дар ҳамон қабул дар муассисаи таҳсилоти олии касбӣ дар соли 2020 аз шумораи умумии духтарони ятим ва бепарастор бештар аз 59%-ашон ихтисосот аз гурӯҳи панҷум, яъне ки гуфтем ихтисосҳои тиб, биология ва варзиш интихоб карданд. аз тибқи ин маълумоти маркази теҳсӣ аз 271 нафаре ки аз қайд гузаштанд дар нуқтаҳои ба қайдгирии маркази миллии теҳсӣ, 257 нафар яъне бештар аз 94%-ашон дар имтиҳонҳо иштирок карданд ва соҳиби он имтиёз ки буданд дохил шуданд ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ. ва ин нуқта ҳам боиси таъкид аст ки 2 соли охир бо дастури бевоситаи пешвои миллат як дастури махсусе буд ки аз тамоми шаҳру ноҳиё ятимони кул рӯйхат карда шаванд аз ҷониби вазорати моъриф ва илм ва бидуни имтиҳон, бидуни ба қайдгирӣ дар маркази миллии тестӣ пурра ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аз рӯи ихтисосҳои мехостаашон ба таҳсил фаро гирифта шаванд. ва хушбахтона 2 соли охир пурра аз ҷониби мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳиё рӯйхат ба вазорати моъриф ва илм пешниҳод шуд ва рӯйхати ягона ба ҳукумати кишвар пешниҳод гардид ва дар асоси дастури ҳукумати кишвар ва тавре гуфтем дастури бевоситаи пешвои миллат он нафароне ки тибқи рӯйхат пешниҳод шуданд пурра ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ фаро гирифта шуданд ва соҳиби номи донишҷӯ гардиданд. ташаккури зиёд. эҳсон, дар мавриди омор дар соли таҳсилӣ меомада ягон рақам доред, яъне ки онҳое ки аллакай муроҷиат карданд чун соли хониш ба анҷом расид ва онҳое ки муроҷиат карданд барои дохил шудан ба муассисаҳои олии кишвар аз миёни ятимон? бубинед, ҳамасола мушоҳида нишон медиҳад ки масалан ҳеҷ як ятими кул бевосита қабл аз дохилшавӣ ба муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ба вазорати моъриф ва илми кишвар муроҷиат намекунад ва он тавре ки гуфтем 2 соли охир рӯйхат аз ҷониби худи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳиё тартиб дода мешуд, аз ҷониби шӯъбаҳои моъриф, раёсатҳои моърифи шаҳру ноҳиё тартиб дода мешуд ва бо имзои бевоситаи раиси ин ё он шаҳру ноҳиё ба вазорати моъриф ва илм пешниҳод мегардид. ва ҳамон як нуқтаам боиси таассуф аст ки чун ҷои гап омад, ҳамасола баъд аз қабул шудан ба муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ, баъд аз доир шудани имтиҳонҳои маркази миллии тестӣ, баъдан мебинед ки масалан чун ҳамарӯза ё рӯзи шанбе қабули шаҳрвандон дар вазорати моъриф ва илм сурат мегирад, мебинем ки масалан 1 нафар 2 нафар ё бештар аз ин нафароне муроҷиат мекунанд ки масалан медонанд ки пурра ятими кул ҳастанд, нафаре нест ки масалан нигоҳубини онҳо бар зиммаи онҳо бошад ё намедонам дар нигоҳубини масалан бибишон ҳастанд, бобошон ҳастанд ё кадом тағошон, амакшон ҳастанд. вақте ба қайдгирӣ масалан муроҷиат мекунанд ба нуқтаҳои маркази миллии тестӣ, бо вуҷуди он ки аз ҷониби он волонтёрон, аз ҷониби он масъулоне ки дар нуқтаҳои маркази миллии тестӣ ҳастанд таъкид мешавад ки масалан шумо ятими кул ҳастед, шумо метавонед фалон ин ё он ихтисосро интихоб кунед ки масалан шумо имтиёз доред ё шумо масалан пурра аз рӯи он 12 номинатсияе ки ҳаст шумо пурра гурӯҳҳои масалан буҷавиро интихоб кунед, аммо дидаву дониста масалан интихоб мекунанд гурӯҳҳои шаҳрномавиро, баъдан мебинед ки донишҷӯ шуд ва ҳангоми ҳуҷҷат супоридан ба муассисаи таҳсилоти олии касбӣ, ҳангоме ки бояд ӯ маблағи шаҳрномаи таҳсилро пардохт кунад, баъдан мебинед ки ба вазорати моъриф ва илм муроҷиат мекунад ва даъво пеш меорад ки масалан ман ятими кул ҳастам, ман дохил шудам дар гурӯҳи шаҳрнома, ман надорам имконияте ки маблағро пардохт кунам. ва буд ин гуна таҷрибае ки масалан ҳатто тавре гуфтем 2 соли охир вақте рӯйхат пешниҳод мешуд, вақте аз ҷониби шӯъбаи моъриф, аз ҷониби муассисаи таълимӣ муроҷиат мешуд ки масалан ятими кул ҳастед шумо, масалан як нафарро мегуфтанд ки шумо ятими кул ҳастед, шумо дар нигоҳубини масалан тағотон ё холатон ҳастед, мо шуморо дар рӯйхат ворид мекунем, дар асоси ин рӯйхат шумо донишҷӯ мешавед, масалан намедонам аз чӣ бошад ки худдорӣ мекарданд аз пешниҳоди ному насаби худ ва баъд буд медидем ки масалан дар гурӯҳи шаҳрномавӣ дохил шуд, баъдан муроҷиат кард ба вазорати моъриф ва илм ки ман масалан дар гурӯҳи шаҳрномаҳо дохил шудам. ҳолон ки вай масалан метавонист ки номнавис кунад дар ихтисосе ки мехоҳад, дар гурӯҳи буҷавӣ он имтиёзе ки барояш муайян шуда буд сазовори номи донишҷӯ шавад. яъне фикр мекунед ки пеш аз ҳама ҳар як шахс бояд масъулияти худро ба дӯш гирад ва барои дарёфти имтиёзҳо, барои дарёфти имкониятҳое ки аз ҷониби ҳукумату давлат барои ӯ пешниҳод карда мешавад, бояд ҳамонро риоя кунад. бале,
ва пеш аз матавре шумо қайд кардед, аз худи ҳар шахс вобаста аст ки донад ки масалан чӣ ҳуқуқро бархурдор аст, кадом вақт ба куҷо муроҷиат кунад. не ки масалан интизор шавад аввал ки аз қайдгузарӣ масалан мегузарад, маъракаи аз қайдгузарӣ, баъдан имтиҳон мегузарад, вақте ҳуҷҷатсупорӣ мешавад, вақте ки сазовори номи донишҷӯ мешавад, баъдан масалан мегӯяд ки ман имкон надорам. ҳолон ки тибқи тартибҳои муайян кардаи санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ вақте ки масалан донишҷӯ дар раванди таҳсил ятими кул мешавад, баъдан донишгоҳ ҳуқуқ дорад ки масалан ро аз шаҳрнома озод кунад, бо ҷои хоб таъмин кунад. аммо дар сурате ки масалан дидаву дониста худаш масалан ин корро мекунад, баъдан ин баъзе мушкилиҳои молиявӣ, баъзе мушкилиҳое ки дар санадҳои меъёрии ҳуқуқӣ аст барои муассисаи таълимӣ ҳам пеш меояд ки ӯ масалан асос доштанаш дар кор. ва хушбахтона бо вуҷуди ин ҳам ҳар нафаре ки ҳамасола ҳамчун ятими кол бо ин гуна мушкилот рӯбарӯ мегардад ва ба вазорати моъриф ва илми кишвар муроҷиат мекунад, бевосита бо дастури вазири моъриф, бо дастури вазорати моъриф ва илми кишвар бо дар гурӯҳҳои буҷавӣ интиқол меёбанд ва таъмин мешаванд аз он имтиёзҳое ки барояшон қонунгузорӣ муайян кардааст. ташаккур эҳсон. ва суоли охирам ин аст ки дар сурати пеш омадани ягон мушкил ятимон ба куҷо муроҷиат карда метавонанд? ана ҳамин қишри ҷомеа ба куҷо муроҷиат карда метавонанд? яъне ки агар кор ба дар зинаи поёнӣ ҳал нашуд, манзурам вазорати маориф аст, оё ҳаст ягон нафар мутахассис, ягон нафар масъуле ки бевосита ба вай муроҷиат кунанд ё танҳо дар рӯзи қабули шаҳрвандон? вазорати моъриф ва илми кишвар тавре ҳамагон медонад, бо вуҷуди он ки ҳар ҳафта рӯзҳои шанбе қабули расмӣ сурат мегирад. қабули расмии шаҳрвандон ҳама рӯза аз ҷониби ин ё он муовини вазир, дар сурати будани вазир аз ҷониби худи вазир, ҳама рӯза баъд аз соати 2 қабули шаҳрвандон сурат мегирад дар вазорат ва даромади шаҳрвандон ҳама рӯза аз соати 2 ба назди дилхоҳ, ҳатто корманди қаторӣ, ба назди муовинои вазир озод аст. тибқи он ҷадвали қабули шаҳрвандо ҳар нафаре ки ба ин ё он мушкил рӯбарӯ мегардад метавонад бевосита муроҷиат кунад ба вазорати моъриф ва илм. вобаста ба зинаҳои таҳсилот ки дар вазорат раёсатҳои махсус амал мекунанд, яъне бахши таҳсилоти то мактаби, раёсати таҳсилоти миёнаи умумӣ ё раёсати таҳсилоти ибтидоии миёнаи касбӣ, раёсати таҳсилоти олии касбӣ, як нафар масъул ҳастанд бевосита бо кор бо ятимони кор. шахсони мутасаддии ҳамарӯза дар кор ҳастанд, метавонанд ба дилхоҳ муроҷиати эшон дар доираи он салоҳиятҳое ки қонунгузорӣ муайян кардааст расидагӣ кунанд. ҳамчунин дар вазорат раёсати ҳифзи ҳуқуқи кӯдак амал мекунад ки бевосита ман гумон мекунам пуштибонӣ аз ин ҳуқуқҳои пеш аз ҳама ятимони кул дорад. дар мавриди имтиёзҳо чӣ гуфтание доред? бубинед ки ҳамасола аз ҷониби муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ барои донишҷӯён, хусусан донишҷӯёни ятими кул, нимятим ва бепарастор кӯмакҳои яквақтинаи молиявӣ расонида мешавад ва тавре аз расонаҳо маълум аст ки аксари онҳо расонаӣ ҳам мешавад хабарашон ки масалан ин ё он донишгоҳ барои ятимони кул фалон миқдор маблағ яъне кӯмак расонид ва ҳамасола яъне барои чанд соли охир, барои 5 соли охир агар хато накунам, аз ҷониби Хуаксин Симент, ширкати Хуаксин Ғайюр Симент маблағи муайян ҷудо шуда буд ки ҳамасола 100 нафар донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ пеш аз ҳама ятимон ва нафароне ки бо баҳои хубу аъло таҳсил мекунанд бо маблағи 2000 сомонӣ дар як сол як маротиба таъмин мешаванд ва тавре гуфтем дар баробари оне ки кӯмакҳои яквақтинаи молиявӣ аз ҷониби худи ректорон, худи муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ хуб таъмин карда мешаванд. дигар имтиёзҳое ки дар раванди таҳсил барояшон масалан зарурат пеш меояд муроҷиат мекунанд дар навбати аввал аз ҷониби муассисаи таҳсилоти олии касбӣ ё дар сурати муроҷиат шудан ба вазорати моъриф аз ҷониби вазорати моъриф ва илм пурра таъмин карда мешаванд. ташаккури зиёд эҳсон, саломат бошед. дӯстони азиз, ин нашри панҷуми подкасти маро бишунав буд ки дар доираи лоиҳаи куҷо бояд рафт вақти ҷои рафтан нест бо мақсади ҷалби диққати ҷомеа ва мақомоти давлатӣ ба мушкилоти хонандагону хатмкардагони мактаб-интернатҳо омода шуда буданд. дар 5 нашри ин подкаст мо бо худи хатмкардагони мактаб-интернатҳо ки баъзеҳо ятиму дигаре нимятим ё бепарасторанд оид ба мушкилоти зиндагӣ ва таҳсили онҳо суҳбат карда бо мутахассисон дар мавриди мушкилоти равонӣ, ҳуқуқу имтиёзҳо ва имкониятҳои ин қишри ҷомеа ҳамсуҳбат шудем. дар фарҷом ҳаминро хулоса карда мумкин аст ки барои гирифтани ҳаққи худ, барои бархурдор шудан аз имкониятҳои мавҷуда ҳар як нафар бояд пеш аз ҳама худаш кӯшиш намояд.
ва ҳама мушкилотро бояд дар анҷоми он ҳал кард. дӯстон, зира медиаро дар фейсбуку инстаграм ва ютуб пайгирӣ карданро фаромӯш накунед. ба зудӣ подкасти нави мо бо номи дар орзуи амрико нашр хоҳад шуд. бо зира медиа бошед. то суҳбати дигар, худо нигаҳбон.